ба таълими кӯдакони муҳоҷир аз рӯи барномаҳои таълимии умумии Русия бо фамилияи ҳардмон дигаре не ки ман документи муқаррар кардани падарӣ дорам ва ариза менависонен аз номи худат аз номи оила ё ки ягон саволи шахсӣ дошта бошен ин ҳами инстаграми худамда бидроен бинависонед. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк модана фаромӯш накунед. Як хабари нав баҳри муҳоҷирон. Муҳоҷиронро дар Федератсияи Россия санҷишҳои ҷиддӣ интизор мебошад. Тадбирҳои васеъмиқёси ҳифзи ҳуқуқ дар анклавҳои муҳоҷирон ва маҳалли зисти онҳо ба зудӣ дар сартосари кишвар сурат хоҳанд гирифт. Шӯрои амнияти Федератсияи Россия тасмим гирифтааст барои таъмини тартиботи ҳуқуқӣ дар байни муҳоҷирон тадбирҳои густурда баргузор кунад, махсус барои будубош дар Федератсияи Россия. Бисёртар гуфтанд ки муҳоҷирони Осиёи марказӣ ҳуқуқвайронкуниҳо мекунанд аз сабабе ки прописка намекунанд, бе патент мегарданд, кору фаъолият мекунанд. Аз ҳамин сабаб рейдҳои вазнин дар рӯзҳои наздик пешбинӣ гардидагиаст. То ин вақт дар Русия ба мутобиқсозии иҷтимоӣ ва фарҳангии хориҷиён ба таълими кӯдакони муҳоҷир аз рӯи барномаҳои таълимии умумии Русия таваҷҷӯҳи зиёд дода мешуд. Болои ташкил намудани рейдҳо оид ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар Россия қарор доранд, инчунин як хушхабари дигар пешбинӣ карданд. Яъне ҳар як кӯдаки муҳоҷире ки дар Федератсияи Россия таълим мегирад, яъне дар мактабҳо мехонад, аз иҷа пас синфхонаҳое бо забони модаришон ба истифода дода мешавад барои фарзандони муҳоҷирон. Тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷа як чиза ба ҳаматон тавсия метиҳам. Касое ки дар Россия қарор дорен ва мехоҳем ки границаи Қазоқистона бигзарен барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳотон, пас инами рақамҳода занг бизанед. ҳатман айноми юрист гап занем, бо нархи арзон шуморо границаи Қазоқистона мегзаронам. Мирзоев нависонда: ассалому алайкум, ака, як савол доштум. Падари ман гражданини Россияе, не ки мара дар қайди паспорташ мондагӣ нестай. Бо фамилияи ҳардмон дигаре, не ки ман документи муқаррар кардани падарӣ дорам. Метавонам через падарам гражданство бигирам. Дар ҳолате ки падар ҳуқуқи падарии худша официально тасдиқ кардагӣ бошад ва ту ҳамун документа дошта бошӣ, бале, бо воситаи падарат шаҳрвандии Россия гирифта метавонӣ. Неъматулло нависонда: ассалому алайкум, ака, ман бо мақсади кор кардан ба Россия омадам. 4 моҳ шуд, ҳама документ дорам. Мехоҳам студентский билет гирам ва кор кунам. Чӣ тавсия медиҳӣ, ака? Оиди студентский билет гирифтан дар Русия ма дар барномаи оянда, худо хоҳад, ҳамаша ба шумо мефаҳмонам. Интизор бошед. Шарипов нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб битен. Хела муҳимай. Аз Россия ба Украинара кор да бурдестам, фирма кор да бирем Украина, дар Тоҷикистон проблема намешавамон. Агар ки ба нияти кор бирен, фикр мекунам ки проблема намешава. Вале агар ба нияти ҷанг сафар кунен, ҷумҳурии Тоҷикистон қонунгузориш муқаррар кардагие ки 10 сол аз озодӣ маҳрум мекунад. Ҳар шаҳрванди тоҷике ки берун аз кишвар дар ҷангҳо ширкат меварзад ва барои кору фаъолият карданам фикр мекунам ки рисковат накунен, хубтарай ба ҳамунҷо рафтан. Шарипов Тимур нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, раҳмат, видеоҳои нав мекунен. Акаи Сорбон, ма паспорт дорам, регистратсия надорам. Паспорти русӣ, акаи Сорбон, мегум метан. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам вақти комментарияро менависонен, як бор хитом бинависонен, баъд апубликават кунен, ба хотире ки баъзе аз калимаҳоро шумо ҳарфоша наменависонен, хато менависонен, баъд дар вақти хондан камтарак дар шубҳа меафтам. Оиди регистратсия надоштан дар Федератсияи Россия ҳар шаҳрванди хориҷие ки ворид мешава, ҳатмӣ ва зарурие ки прописка куна, худша дар қайд бимона. Бе регистратсия гаштан аллакай нелегал гаштан ба ҳисоб мерава, бародари азиз. Ғафоров Рабонӣ нависондай: ака, пешакӣ раҳмат. Ман 7 моҳ патент споридам, дальши наспоридам. Чӣ хел мешава? Илтимос, жду ответ. Дар ҳолате ки дальши наспориди, патентити аннулировать шидагиай. Ва барои наспоридан, барои бепатент гаштан, дар ҳолате ки агар болои кор да биқапанд, метавонанд ки видварение ё ки депортатсият кунанд.
Афғонов нависонда. Ассалому алейкум. Сози хуби акай Сормон. Як чи пирсим ака. Ман медицинский колледж хондагиям. Ман хатм кардам. Мара хизмат баран. 1 сол хизмат мекунам ё 2 сол. Ҳами гапда ҷавоб тен ака. Пешаки 1000 раҳмат. Агар ки 3 сол хондагӣ бошӣ, ба хизмат ки сафарбар шидӣ 2 сол хизмат мекунӣ. роҳи зиндагӣ нависондай. Ассалому алейкум ака, саволи мада ҷавоб медоден. Аз Россия праваи мошин бигирам. Тоҷикистонда кор мекунам, гражданини Россия нестам. Яъне ки барои кору фаъолият кардан ту праваи российский мегири ай Россия ва вақте ки Тоҷикистон омадӣ, ба ӯ права такси кор карда наметонӣ. Просто барои гашту гузор кардани худат ба мошин метонӣ ки истифодаш барӣ. Ҳикматов нависондай. Ассалому алейкум ака, дар Тоҷикистон ЗАГС надошта бошӣ. Кӯдакта метрискаша ба фамилияи падараш мекунанд. Бале, дар ҳолате ки ЗАГС надорен шумо, бо тариқи ҳамун справкае ки аз роддом ба оилаи шуморо метиҳанд, ҳамун справкаро гирифта мерем ба ҷои метрискагирӣ ва ариза менависонен. Аз номи худат, аз номи оилат. ҳуқуқи падарита муайян мекунӣ ва метриска мегирӣ. Тамом. Одинаев нависондай. Ака, ман донишгоҳа заочни хатм намоям. Чанд сол хизмат мекунам. Касое ки шуъбаи ғоибона мехонанд 2 сол хизмат мекунанд. Ансориҷон нависондай. Ассалому алейкум ака, реклама чанд сомон мегирен аз Фаберлик. Касое оиди реклама суҳбат кардан бихоҳанд ё ки ягон саволи шахсӣ дошта бошен, инами инстаграми худамда бидроен бинависонен, суҳбат мекунем ва иншааллоҳ ки кортона буд мекунем. Мага нависондай. Ассалому алейкум бародар, аблава кай тамом мешавад? Чанд ҳафтаи дигараш мондай. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр фармон меброяд ва ба анҷом мерасад. Тимур Шарипов нависондай. Прописка монам хизмат намебаранд армияи Россия. Аз Золотая корона қарздорам ака. Гражданини Россия набошӣ, дар учоти военӣ набошӣ, агар тра ба артиш даъват намекунанд. Яъне оиди мобилизатсия аниқтараш ты дар назар дорӣ намебаранд. Асус нависондай. Ты бисёр ба манфиати худат кор мекунӣ. Рекламат қати безор кардӣ. Дар ин дунё, дар ин зиндагӣ ҳама ба манфиати худаш кор мекунад. Ягон ты дар ягон ҷо рафта бепул кор намекунӣ. Ё шахсан худи ман дар ҳолате ки реклама мекунам, ман фоида мебинам, фоидаи худ ман ба мардум мерасонам. Ба ҳамин хотир ин гапа камтар фикр мекардӣ, баъд комментария менависондӣ. Чунки дар дунё ҳама аз пай зиндагии худаш овора ва ҳама ба хотири як рӯзша хуб кардан ҳаракат мекунанд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.